Ассалому алайкум тамошобинони канали Муаммур ТВ. Бародаро, имрӯз 25 январ соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 123 сомонӣ навор кардем аз панҷшанбебозори ноҳияи Балхи, Калхозобод, Узум. навор кардагем говҳои гусоладор, буқои калон, буқо барои бастан, буқачаҳо, ғуноҷин буқачаҳои чорнипёстрам омодаги будааст. навор кардагем молои майда навор кардем. видеоро то охир тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд ба канал обуна шавед. барои пешрафти канал яктаи лайк. бародаро, дар экран рақам мемонем, барои реклама муроҷиат мекунед. мо видеоро сар кардем. лайка фаромӯш накунед. рафтем. бародаро, ай говии гусоладор сар кардем. говии гусоладор, гусолаш буқача манад. саҳар бега 5-6 литр шир 11000 нархаш савдо мешавад. 9200 карда истад бозор. ҳоз додаги нест. 9500 боло будааст ҷои сунгириш. 9200 сум бозор карда истад. не буқача манад. бародаро, гови ҷӯшо савдо шид. гови ҷӯшо қатӣ буқача шад. гусолаш буқача саҳар бегап 5-6 литр шир. шоди кушрӯай. сини соли гова ай шохош то хулоса мекунем. як гусолача шай. Бача. 10500 савдо шид. хӯрданаш зур буда. будеста. бародаро, якта гови гусоладори дига савдо шид. гусолаш буқача. 9400 якум савдо шида. 10000 бозор кадай надодааст. 600 болои. дуюм савдо 10000 надодааст. гусолаш буқача саҳару бега 5-6 литр шир. бародаро, ноҷини Карпат, моли Қумсангир, гови қисир, якта гусола кадагиай, гови қисирай. нархаш 14000 сомонӣ муомила дорад. бозор 12000 кадай надодааст. ана чочош. паҳмиша тамошо кунед. моли Қумсангир будааст. рақами телефон. баба, телефон чанда? 93 143 69 99. харидоро боша марҳамат. суроға ноҳияи ҷайҳун, Қумсангир. бародаро, гови гусоладор, гови алои местӣ 14000 нархаш савдо мешавад. саҳар бега 5-6 литр шир дора. алафи холи қатӣ мега. 5-6 литр алафи холи қатӣ. бо хушрӯ нигоҳ кунед. бо бисёртар то 10 литра метавон мега. хоб гусолаш модай нархаш 14000 муомила дора. бозор то 12 ракадаст надодааст. то 12000 бозор кардагиай додаги нест.
نه چوچوش قفای مولام تماشا کنیم 11,000 بزرگ کدگی سین سالی گو ای شوخوش خطان خلوصا میکنی برادران سودا شده است گوی گوسولادور سرخ گوسولاش بقچه 9600 сомонӣ ҳозир карда истанд савдо доранд ҳозирашта додагӣ нест саҳаро бега сета чӯчиши ахилавда ятш майдатара 4-5 литр шир доштааст саҳаро бега 9600 сомонӣ ҳозир карда истанд معامله قلت تورت توقع بر تورت تمام برادران گوی گوسولادори сафед пародаи местни ёш гусулаш мода нархаш 11000 савдо мешавад бозор то 9500 када 9500 бозор када ширша аниқ намедонем мега ҳамин гови местни ай 3 литр то 5 литр ада 5-6 литр 3-4 то 5 литр расчётша гирифта мегирем гови мешмира 9500 бозор када аст баланди шайбоида камтарам када истанд бародаро якта гови ами деонаги савдо шуда истам на буқачиша бинед буқачаш як баҳо май худи гов бо шир дора оли буқа рафтагӣ нарафтагиш ноаниқ 16300 ҳозир савдо доранд додагӣ нест ҳозирашта буқа рафтан нарафтанша намедонам дига ҳамин бонида гаштагиай 16300 сомонӣ бозор карда иста 16800 сомонӣ саҳар бозор када буда саҳари барвақт ҳамун нарха бите биги гуфтесай союш я нахним добром 16500 кадина 200 сум пушка бародаро буқача савдо шид буқачаи местни пародашам хушрӯай буқачаи паҳмак 5600 сомонӣ савдо шид мана ютубка ака 5600 ҳамин буқача ҳозир барака шид бародаро мана гови наванги навор кадагимон ин 6 литр шир дошташ ҳозир 6 литр саҳаро бега 16600 сомонӣ ҳозир барака шид иншоалло як сол пас ҳамин ай буқачаш сунуш мебурояд 16600 барака шид калонтарин буқаи бозор бародаро буқаи карпати миёндарози хушрӯ 30000 нархаш савдо мешавад 23500 бозор када аст мана 3500 кардааст
Ama 20,000 de taksi. Ya. Sanki hoca ne hoca? бародарон не бухачаи карпат савдо шудааст. нарша ҳамикаша фаҳмидем, лекин роста дурӯғай мо гарант дода наметавонем. 5600 сомонӣ савдо шуд. 5600. ишам савдо шудага o'zi нархша ишона 6100 сум савдо шудааст. 6100 сум. Аиш, унаиш 6050 сум савдо шудааст. 6100 сумаш ина 6050 сумаш ина. Qoragan qursov olding. Arsish savdo shudi. Qachai mesni 5000 savdo mesha 4400 bozor kadas. Miyon darozi sozay. Hadish pastar ayniki. Qachai shuraki sozay. 4400 bozor kadas. Choru chanka? Choru 48 4800 44 не бахшиш баробаро 4800 бозор кардааст. мена бачаи дигар 5000 мега то 4400 бозор кардааст. озирашта додаги нест. ира чанд гуфти ака? پنجینیم رو بچه سیاه بزرگ چند کن؟ بزرگ 4850 سومونی بزرگ کرده است. بچه سیاه خوشرو گردنش هم سوزای خرابتر کمتر خیلی نگاه میکنه. بخا برای بستن 7000 muomila دارن. Bozor qancha qildi aka? Bozor o'zingiz so'raysiz. Hali bozor 6000 qilyapti. 6000, ha? Uzoq. 6000 bozor kada. 6000 da dudagi neist. Baroy bastan tayyor ayol. бародаро буқо барои бастан 6500 муомила дорам. шашини мазори муомила. Манаи зардаш фародаш хубтар будааст нисбати нуш. панҷини мазори бозор кадеста додагӣ нест неки. Алушам тамоша. На бародаро дутта буқаи сияи хушрӯи пародни 6800 муомила дорам. муомилаи хуб дорам мега. ҳар душа якҷоя бозор 11900 сомонӣ ҳар душа якҷоя кардааст. бобои ҳоҷӣ хақида истодага 11900 ҳар душа якҷоя бозор кардааст. фаҳмӣ моро тамошо. бачаи ёш 5200 сомонӣ муомила дорам. бозор то 4600 кадааст. айвайда пастарам кадагиай. барандаш 4600 кадааст. пародни миёндарози хушрӯ пулгириш 7500
7300 бозор кадааст. Буножинчаи Карпат бародаро 4000 нархаш савдо мешавад. 3550 сум бозор кадааст надодааст. Буножинчаи Карпатча бачаи зард бародаро бачаи миёндароз 5500 савдо меша бозор 46-47 кадеста бозирашта додагӣ нест. тамом фақат мола мегирем ака 6500 савдо мешавад бозор то 56 кадай 5600 да мола хафош шашиним бародаро қачаи Карпат монад 4800 4850 бозор кардааст. ай қачара бародаро қачаи Карпат савдо шид 3700 сомонӣ. Ширхурая? Шир. Чанди майда. Мехра. Сабус пабус қатиям иншалло мешава. Ике бесабус намеша бародаро, барое ки майдатарай. 3700. 56 интиги. Чанда. Яка фугусма. Шамахта. Чанд гуфтира? Пулгиришаям 5000. 5000 кадеста ме қачаи Карпат барам. 5000 кадеста ина ҳози 4601 аскар додагӣ нест. 5 мега ҷои сумгириша. 46 кад ҳами 5 ягон сум гузашта кашокаш кунем метеоз якаш 46 кадеста мера. Саҳар 5 кадагия саҳари бар вақт. бародаро ноҷинои 4500 омадааст. 7500 ина дутаи калон. Не 6000 иш 5500 майда кошмара. Ино 6500. 6500 ноҷинои 4500 муомила дорам. Борлаған екен. 6500 муомила дорам. Найсу буқачош. Фақат молора ваҷи. Буқачош чандя 9000. 9000 савдо мешавам бо. Мара буқачош якта майдатар буд. Кира бигирам? Анодама? Намҷа сеташа савдо доранд. 6000 пурсидеста сеташа. Не дутишане нав. Не ҳар сеша бошад. бародаро гӯсфандои барадор 2500 савдо мешаванд. Гӯсфандош хеле пири бад нест. Бинед солошам ёсол чориям хеле ядата пирошам аста пира гуна 2500 гӯсфандои барадор муомила дорад. бозор 2000 кадестай мега 2000 сомонӣ. бародаро мана хушхорчо бара хушхоро иншалло ба қурбонира ба рамазон ҳам иншалло тайёр мешаванд. хушро нигоҳ кунед.
1500 меган савдо мешавад. Ядата ахтамда дигарош шикорча. Бозор котара 1150 сум кадестай додаги нест 1300 ҷои сумгириш меша мега хоб чекша мета мега 1300 1200 ам мумкин ки бития кашкаш кунед 1250 гирифта меша иншоалло ҳаминора ва қурбонира иншоалло тайёр мешавам